5 нафар устодон ва дастпарварони донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо иштироки хеш дар чемпионати 8-уми ҷаҳон оид ба вазнбардории сеҳарбаи муосир ки аз 14 то 18 декабр дар шаҳри Суздали вилояти Владимири Федератсияи Россия баргузор шуд, рушди ин навъи варзишро дар Тоҷикистон исбот намуданд. дар чемпионати ҷаҳони имсола беш аз 2000 нафар варзишгарон аз 20 давлати сайёра иштирок намуда миёни ҳам рақобат карданд. дар мусобиқаи ҷаҳонӣ иштирок намудем ки дар вазни 90 килограмм ман баромад кардам. мо аз он хурсанд ҳастем ки дар байни 20 давлат Тоҷикистон ҷои панҷумро ишғол намуд ва дар ин мусобиқа зиёда аз 2000 нафар иштирокчиён буданд ки ин аз байни 20 давлат ҷои панҷум ба фикри ман беҳтарин ҷой аст. устодони донишкада Шавкат Абдуллоев дар вазни 90 килограмм ва мудири кафедраи тарбияи ҷисмонии донишкада Миршод Самадов ки таҷрибаи касбии вазнбардории сеҳарбаи муосирро доранд, бо нишон додани маҳорати боло ба гирифтани 13 медали тилло ва 7 нуқраи мусобиқа мушарраф гардиданд. дар ин намуди варзиш худам зиёда аз 10 сол баробари Бақоев Абдулло машқ ва тамрин намудам. дар ин чемпионат фаъолона иштирок намуда парчами Тоҷикистонро баланд бардоштам. варзишгарони тоҷик дар ҳайати даставии миёни 20 давлат сазовори ҷои панҷум шуда бо сари баланд ба ватан баргаштанд. дар даромадгоҳи шаҳри Панҷакент варзишгаронро намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, омӯзгорону донишҷӯёни донишкадаи омӯзгорӣ, аҳли ҷамоатчигӣ ва мухлисони сершумор истиқбол намуданд. гуфта шуд ки бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат бо сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор додани майдону толорҳои замонавии варзишӣ ва ҷалби ҷавонон ба варзишу обу тоби бадан бар он далел аст ки навъҳои гуногуни варзиш дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд карда бо ҳунарнамоии варзишгарони тоҷик пайваста парчами давлати боло ва суруди миллӣ дар олам танинандоз аст. аз ҷумла вазнбардории сеҳарбаи муосир ки навъигарон асту завқмандонаш чунин дастовардро дар солҳои охир бори нахуст мебинанд, умед дорем дар оянда бо истифода аз таҷрибаи устодон шогирдони ин ришта боз барои дастовардҳои навбатӣ омода мегарданд.